ассалому алайкум дӯстони азиз. Рӯзтон бахайр, бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. дӯстон, чӣ хеле ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ мо дидем ва ҳар яке мо шумо хабардор ҳастем ки ниҳоят мардуми Фаластин шод ҳастанд ва онҳое ки дар зиндони Израил буданд онҳоро озод карданд. ва шодии мардуми Фаластинро вақте ки зиёда аз як ҳафта мешавад ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ мебинем ва мардумоне ки дар зери комментарияи онҳо менависанд мо шод ҳастем ки шумо озод шудед, мо шод ҳастем ки шумо низ акнун ба озодӣ расидед. албатта дӯстони азиз, чӣ гуфтанӣ ҳастам, яъне ки бузургтарин шодиро мо не, балки мардуми Фаластин бояд ҷашн гиранд. албатта мо шод ҳастем, вале мо ҳаққи шод шуданро надорем. барои чӣ? барои оне ки дӯстони азиз, фаромӯш накунед, вақте ки мо шаб дар оғӯши зану дар бари фарзандҳо хоб мерафтем, онҳо шабро то саҳар масад бо бедорӣ рӯз мекарданд ва доимо дар ҳаяҷон буданд, доимо дар тарс буданд ки ногаҳон як тире аз болои сари онҳо омада назанад. вале дӯстони азиз, ин шодиро, ҳаққи чунин шодиро албатта мардуми Фаластин дорад. бале мо шод шудем, аммо бояд дуо кунем ки бизор мардуми Фаластин ҳамеша сулҳу субот дар Фаластин поянда бошад. зеро ки як ҳушдорро дар фейсбук дидам, яъне ки мардуми Израил ба онҳо паём равон кардааст, то ки вақте ки онҳое ки дар гарон буданд ва онҳое ки дар зиндон буданд озод шуданд, онҳоро бо ҷашну маросимҳои анъанаи худашон ҷашн нагиранд. яъне ки боз ин мардуми Израил, яъне ки яҳудиён он қадар мардуми бонанг нестанд, мардуме ки дар танаи онҳо хун нест, хуни инсоният надорад. яъне ки ҳушдор додааст, огоҳӣ додааст ки шумо мисол бисёр хурсанд нашавед, яъне ки ғазаби моро наоред. мо худо мегӯем ки мардуми Израилро худованд несту нобуд гардонад, яҳудиёнро, ва бар шодиро бар тамоми мусалмонони дунё насиби рӯзӣ бигаронад. ва дӯстони азиз, чӣ гуфтанӣ ҳастам, дар охир мо бояд ба қадри чунин давлати соҳиб истиқлол бо номи Тоҷикистонат бирасем. зеро ки вақте ки мо шабу рӯз ҳар куҷое ки диламон мехоҳад сайру гашт карда истодаем. ва инак айни ҳол ман субҳ бедор шудам ва ба кор рафта истодам. ва аз ҳамин сабаб дӯстони азиз, аз ҳамин сабаб, яъне ки брости ман худам шод шудам. вале фақат як чизро фаромӯш накунед, дуо кунед Парвардигор тамоми мусалмонони дунёро дар паноҳи азамати худаш нигаҳ бидора ва бар Тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо доимо сулҳу субот поянда бошад. ин аст нафаси озод кашидан, ин аст сабаби истиқлолият, ин аст ваҳдат. вақте дигар давлатҳо шабу рӯз дар ҳайрату дар тарсу дар ҳаяҷон ҳастанд, аммо мо бошад, мо ба ҳазор сайру гашт шодӣ карда истодаем. бизор худованд ин шодиро абадулабад то охир бар давлати мо насиби рӯзӣ бигаронад ва умри пешвои миллатро дароз кунад ва дар ҳамаи корҳое ки нисбати мардум, нисбати давлат, нисбати халқи ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш карда истодааст, худованд ба ҳамаи орзуҳояш бирасонад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.